Пагоҳ 5 декабр дар Тоҷикистон ҳаво номусоид шуда, дар водиҳо борони кӯтоҳмуддат ва дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ бориши борон ва барф пешгӯӣ карда мешавад. Бино ба иттилои Агентии обуҳавошиносии кишвар, дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда бебориш пешгӯӣ шуда. Дар водиҳо борони кӯтоҳмуддат ва дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ бориши барфу борон дар назар аст. 5 декабр дар ноҳияҳои алоҳидаи вилояти Суғд бориши борон ва барф пешгӯӣ мешавад. Дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ бориши борон ва барф дар назар аст. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда ва дар водиҳо бориш пешгӯӣ мешавад. 5 декабр дар ноҳияҳои алоҳида борони кӯтоҳмуддат меборад. дар ноҳияи алоҳидаи кӯҳӣ бориши борон ва барф дар назар аст. 5 ва 7 декабр дар ноҳияи алоҳидаи Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бориши борон ва барф дар назар аст. Парзи фенҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Парзи фен аз ширкати Вегафа. Парзи фенҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед. Моро дар шабакаҳои иҷтимоии оилатиҷӣ обуна шавед.